дуруд ҳамҷиёрини азиз, ман Бахтиёр Шохев, тайби халқӣ, духтури маҳзи мануалӣ ва беҳтарин тайби халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2012. мо аслан стумура табобат мекунем ва аз рӯи ташхис мо гуфта метавонем ки ҳамин беморӣ шифо меёбад ё шифо намеёбад ва кафолати худро дода метавонем, барои ки мо корҳои худамонро 100% ба анҷом мерасонем. имрӯз мо суханронӣ кардани ҳастем аз мактаби мулло Зуҳур Тоҳирӣ, ки аз гиёҳҳо табобат мекунанд ва гиёҳҳои Тоҷикистонро гирифта бар мамлакати Москва бурда дар он ҷо дору тайёр мекунанд. Яке аз онҳо замч ҳаст, яке аз онҳо ферула ҳаст, ки ин намуди доруҳо маводои Тоҷикистон ҳастанд, ки дар Тоҷикистон зиёда аз 500 намуди гиёҳҳо ҳаст, ки ба одам шифо медиҳанд ва шифобахш ҳастанд. ва мо шоҳиди он шудем, ки ҳам дар Москва, ҳам дар Доғистон, ҳам дар Тоҷикистон дидем, ки бо вақте ки беморон ин доруро истифода мебаранд, ба беморони саратон бисёр фоида меорад, ба бемороне ки меъда ҳастанд, ба рӯдаву меъда фоида меорад ва ба бемороне ки мастопатия доранд. Барои мастопатия беҳад фоидааш калон ҳаст. барои як давраи табобати аз ин гиёҳҳо 2 то замч дар кор ва 2 то ферула дар кор. дар 2 давра мастопатияро беҳад хушрӯ табобат мекунад ва саратонро ҳам ёрдам мекунад ва ба дигар бемориҳо ёрдами калон мерасонад. ана дар 2 давраи табобат фоидааш беҳад калон ҳаст. агар касе хоҳад, марҳамат, ин аз ин доруҳо аз мо дастрас карда метавонанд ё ки аз устод Мулло Зуҳур Тоҳирӣ дастрас карда метавонанд. ва мо рақамҳои худамонро дар таги барнома мемонем. агар ба касе ки зарур шуд, марҳамат занг занед, марҳамат, мо ба шумо дастрас карда метиҳем. саломат бошед, худованд ба шумо шифои комил диҳад.